мусобиқаи байналмилалии ҷоми ҷаҳон миёни кишварҳои истеҳсолкунандаи нафт ки дар шаҳри нижневартовски федератсияи Россия ҷараён дошт ба анҷом расид. Варзишгарбонуи тоҷик Миҷгона Самадова дар рӯзи охири мусобиқа дар финали вазни 57 килограмм бо намояндаи Муғулистон Балсан Мунгунсаран рақобат намуд. Дар ин сабқати бисёр ҳассос Миҷгона аз худ маҳорати баланд нишон дод. ҳунари волои ӯро дида ҳамаи доварон бартариро ба Миҷгона Самадова доданд. Дар натиҷа Миҷгона ғолиби ҷоми ҷаҳон оид ба бокс миёни кишварҳои нафт истеҳсолкунанда гардид. Ёдовар мешавем, ки дар ин мусобиқа 6 варзишгари дигарамон Акбаралӣ Абдураҳмонзода, Абдураҳмон Ёқубов, Шамшер Саидов, Наврӯз Ҷафоев, Сулаймон Нидоёров ва Шоира Зулқайнарова иштирок намуда аз гирифтани нишонҳои ифтихорӣ бенасиб монданд. Дар маросими ҷоизасупории мусобиқот ба Миҷгона медали тилло ва ҷоизапулӣ дар ҳаҷми 45 000 рубли русӣ тақдим карда шуд. Ба ифтихори ин бонуи майдон дар арсаи байналмилалӣ парчами давлатӣ парафшон гашта суруди миллии Тоҷикистон садо дод.